салому дуруди бепоён ба ҳама тамошобинон ва шунавандагони канали Бахтиёр. Ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям. ҳар рӯз дар ҳамин канал як рӯз пас қиссаҳои ҷолиб, саргузаштҳои ҷолиб мебарояд. ҳатман фикрҳоятонро дар комментария нависед. мегузарем ба пахши қисса. дар оилаи 3 фарзанд ба дунё омада бошам ҳам бори аҳли оилаамон чунон эркаву зист будам ки якка фарзандон мисли ман нозу нуз намекарданд. падару модар ва апаву аккаҳоям маро рӯйи даст бардошта мегаштанд. гули чизро хӯрда гули чизро мепӯшидаму худро шодухтар низ тасаввур мекардам. вале баъдтар фаҳмидам ки кулли эркаҳо оқибат хор мешуданд. ман ҳам хор шудам. чунон хор шудам ки тасвираш дар коғаз намеғунҷад. хозгорҳои зиёде дари хонаамонро мекуфтанд, вале мани мағрур мундуқи таги сандуқ, дарозии бениёз, халтаи гӯшт, почаканда гӯён ба ҳама талабгорон ягон айб монда ноумед гуселашон мекардам. писари холаам Мурод ки қариб 10 сол боз дар Русия буд, ниҳоят ба ватан баргашту ба шарафи бозгашти ӯ волидонаш маърака ороста хешу ақраборо даъват карданӣ шуданд. духтари эрка бошам ҳам дар пухтупаз ба қавли кампиракон ба дасту панҷа будам. аз ҳамин хотир холаам аз ман хоҳиш карданд ки 2-3 рӯз пештар ба хонаашон рафта торту кулча қанд пазам ва барои маърака хӯрушиҳои замонавӣ тайёр кунам. ба розигии модарам барои кӯмак рафтам. ба дасту остин барзада аз паси пухтупаз шудам. шириниҳои пухтаам ба меҳмонон чунон писанд омаданд ки рӯзи маърака дар забони ҳама таърифу торту кекс ва салатҳои рӯи дастурхон буд. келин кунӣ ана ҳамин хел келини ба ҳунар кунӣ ки ҷонат осояд, мегуфтанд афсонҳои холаам сӯи ман ишора кунон, вале мани сода ба маънии ин гуфтаҳо чандон сарфам намерафтам. аз маърака як ҳафта нагузашта холаам ба хонаи мо меҳмонӣ омад. дастурхонҳои калон калони пур аз кулчаю тӯшаю қанду қандалот ва матоъҳои зебо оварданашро дида дарк намудам ки ягон ният дорад. тахминан рост баромад. пас аз гусел кардани онҳо модарам маро ба наздаш хонда гуфт ки холаам ба нияти хостгорӣ омада буд. ҳарчанд исрор намудам ки ба хеш намерасам. волидони мо негӯем холаам сахт меранҷаду риштаи хешу табориамон канда мешавад гӯён маро ба Мурод маҷбурӣ фотиҳа карданд. маро зӯран ба бачаи холаам дода бошанд ҳам. пас аз тӯй шавҳарамро дӯст доштам. Мурод ҷавони меҳрубони дидаро буд ва ҳеҷ гоҳ дӯғу пописа намекард. мо чунон ҷуфти хушбахт будем ки тамоми хешу табор ва ҳаққу ҳамсояҳо ба зиндагиамон ҳасад мебурданд, вале хушбахтиамон дер напоид. намедонам ба бахтамон чашми бад расид ё хешу табориамон сабаб гашт ки тифлакамон мурда таваллуд шуд. марги фарзанд ҷигарамро пора пора кард. ғам махӯр, ману ту ҳоло ҷавонем, боз фарзанддор мешавем гӯён Мурод маро дилдорӣ медод. 1 сол пас боз ҳомиладор шудам. ин дафъа худро эҳтиёт мекардам то тифли солим ба дунё биёрам. шавҳару хуштоманам намегузоштанд ки дастамро ба оби хунук занам. духтарчаам 5 кило таваллуд шуд. хурсанд шудам ки бадбахтиамонро паси сар кардам, вале шодиям дер давом накард. духтарчаам 3 рӯз таб карду дар байни 2 соат аз олам бевафо абадан чашмакони зебояшро пӯшид. вай мурду маро ба гирдоби ғам афканд. дилам ба тамом аз дунё сард гашт. шайтон васваса мекард ки даст ба худкушӣ занам, вале аз тарси ҳаром мурдан худро ба зур аз ин амали бадварҷом боз медоштам. акнун холам ки замоне маро таърифу тавсифкунон ба осмон ҳафтум мебаровард, душмани ҷонам гашта ба қавле тир ё бад маро намеёфт.
умри писарам ро хазон кардӣ гӯён ин зани пояш ба лаби гӯ расида ҳамеша болои захмҳои сӯзони дилам намак мепӯшид. суханҳои нешдори хуштоманд мисли корд ба ҷигарам мехалиданд, вале дар ҷавоб чизе гуфта наметавонистам. бефарзандӣ забони маро дар назди аҳли ин хонадон чунон кӯтоҳ карда буд, ки лому мим гуфта наметавонистам. ҳамеша аз сари субҳ то якпоси шаб бо чашми гирён хизмати хонаи хуштоманамро мекардаму рӯи хушро намедидам. падару модар ва апаи хоҳаронаш аз шавҳарам талаб мекарданд, ки талоқи маро дода зани бачазой бигирад. аммо Мурод холам хафа мешавад гӯён сар намефаровард. розӣ будам, ки Мурод зани дуввум гирифта бачадор шавад. аммо шавҳарам фарзанд аз зани дигар ба дунё меомада ба ман лозим нест гӯён тақаззо менамуд, ки умедам аз зиндагӣ наканда аз худованд фарзанди солим талабам. хулоса 12 бор ҳомиладор шуда бошам ҳам ягон фарзандамро ба даст гирифта натавонистам. тифлаконам ё дар баднам мемурданд ё баъди 2-3 соате ба дунё омаданашон мефафтид. духтурҳо гуфтанд, ки бештар дигар ҳомиладор нашавам, чунки бо сабаби хешу табор буданам аз ману шавҳарам фарзанди солим ба дунё намеояд. акнун хешу ақрабо бачамур гӯён аз ман ҳазар мекарданд. модарам маро насиҳаткунон мегуфтанд, ки ин қадар гирьяву нола карда дилу ҷигаратро обу адо накун духтарам. худоро шукр гӯй, ки ту дар он дунё 16 фаришта дорӣ. фардои қиёмат тифлакони ҷавонмаргат дарвозаи дузахро мебанданд, то модарашон ба биҳиш афтад. модарам мегуфтанд, вале ин панду насиҳат ба дарди бедавои ман даво шуда наметавонистанд. мани танҳою зор дар он дунё не, дар ин дунё ақаллан як фаришта доштан мехостам. ғами фарзандони ҷавонмаргу таънаю пичингҳои холаву хуштоманд оқибат маро одамгурезу дамдоз карданд. дигар майли ба касе ҳарф задан надоштам. девонавазо шуда рӯзи дароз худ ба худ ғурғуркунон кору бори хонаро мекардам. шабҳо бошад дар кӯчаке нишаста барои бебачагиам зор зор мегиристам. аҳволи парешонӣ маро дида Мурод ба тааллуқа афтида мисли соя мудом аз пасам мегашт. метарсидам, ки ягон рӯз худро оташ мезанам ё ба дор меовезам. ҳамин тавр номам санами девона шуда монд. падару модарам шавҳарамро балво медоданд, ки санами девонаро партофтазани ҷавон бигирад. вале Мурод дар чунин ҳол танҳою зор гузоштани мани бадбахтро комили номардӣ ҳисобида аз паи табобатӣ шудааст. мани бетоле ин ҳама ҳангомаҳоро баъди шифо ёфтан аз забони модарам фаҳмидам. вагарна он шабу рӯзҳо аз ғами фарзанд чунон девонаи дунё бехабар гашта будам, ки намедонистам дар атрофам чӣ ҳодиса рӯй дода истодааст. касе аз ҳамсоя ба шавҳар маслиҳат додааст, ки ягон домулои зӯро ёфта маро ҷимбурор ё парихонон кунад. шояд пас аз ин ақлам дубора ба ҷояш ояд. Мурод чандин муллоҳои номиро ёфта маро мехонад, вале ҳолам рӯ ба беҳбудӣ намениҳад. ниҳоят аз як ноҳияи дурдасти домулои пири дунёдидаро ёфта меорад. баробари маро дидан домуло мепурсад, ки ин зан чанд фарзанд дорад. хуштоманам маҷбур буданд маро нақл мекунад. ин ҷавонзан на ҷин дораду на аҷина. ғам ӯро девона кардааст. ман албатта дуохонӣ мекунам, вале дониста бошед, ки то фарзанддор нашавад вай пурра ба худ намеояд. беҳтараш ягон ятимакро ба фарзандӣ бигирад. танҳо меҳри модарони ба тифлаки деринтизораш зани туро дубора ба зиндагӣ дилгарм карда метавонад дар акси ҳол ба зинда монданаш умед набандад. мегӯяд домуло ба шавҳарам ва 3 шабу рӯз маро дуохонӣ карда ба хонааш бармегардад. пас аз дуохонӣ аҳволи ман рӯ ба беҳбудӣ овард ва Мурод ба маслиҳати домуло амал карда аз пайи ҷустуҷӯи кӯдаки ятим шуд.
ба талошҳои зиёд як писарчаи 3 рӯзаро ки модараш баъди таваллуд аз баҳраш гузашта будааст фарзандхон карда гирифтем. шавҳарам ба шарафи фарзанддор шуданамон маъракаи калон ороста тифлакро маҳмудҷон ниҳод. дар ҳақиқат меҳри ин кӯдаки зебои маъсум мани беморро дар як муддати кӯтоҳ шифои комил бахшида дубора ба зиндагӣ дилгарм сохт. солҳо турнасор гузаштанду маҳмудҷони зархаридаи мо 13 сола шуд. мани ташнаи фарзанд дар тӯли ин солҳо ба ӯ чунин меҳр бастам ки фарзанди бегона буданашро бо тамом аз ёд бурдам. маҳмудҷонамро чунон дӯст медорам ки дигар дар дунё бароям ягон чизе аз вай қимат вуҷуд надорад. маҳмудҷон мисли ҳавоест ки аз он нафас мегирам. рӯзе писарамро дар болои кат дар наздам хобонда сарашро силла карда истода будам ки шавҳарам аз дар даромад. маҳмудҷонро дар канорам дид. мурод бо чашмони аз ғазаб оташ гирифта барои писаракам як шаботӣ зад. ӯро аз дар берун кард. пас он теғ кашида ба ман нигаристу бо тамоми овоз дод зад. шарм намедорӣ? охир ин бача бачаи худат нест? чаро ӯро ба бистарат даровардӣ? сарашро сила мекунӣ? вай ба ту никоҳрас аст. гӯшаҳоям ба шунидани ин сухан қулф заданд. дигар шавҳарам чӣ гуфт намедонам, чунки ин ҳарфҳои ӯ маро бекор заданд, ба зинда коштанд. нахот фарзанде ки аз серӯзагиаш ҳамчун як пораи дили худ бо меҳру муҳаббати бепоёни хуни ҷигар парвардам ба ман никоҳрас бошад. шавҳари ҷоҳилӣ дар назди ман шарт гузоштааст ки аз ду якеро интихоб намоям. ва ё писарам шарт надошта мегӯяд ки дар сурати маҳмудҷонро бурда ба ятимхона наспориданам талоқи маро дода зани дигар мегирад. дар байни дуроҳаи зиндагӣ монда чӣ кор карданамро намедонам. зиндагӣ бе писаракам барои ман аз марг ҳам душвортар аст. вале шавҳарам инро нафаҳмидан намехоҳад. намедонам чаро писархолаам маро ин қадар ранҷу азоб медиҳад. зани дигар гирифтани кӣ буд? чаро ҳамон замон бачамур ва девона шуданам нагирифт ки аламам камтар бошад. ҳайронам. шунавандагони азизу гиромӣ, касоне ки мехоҳанд қиссаи худашонро рӯи навор биёранд, номерҳое ки дар комментария закрепит кардагем метавонед ба воситаи WhatsApp равон кунед. худо ҳофиз.